Ассалому алейкум дӯстои азиз, ҳаводорони бизнеси бройлер, подписчикои муҳтарам. Ина чуҷои рӯзи 7 феврал буромадагӣ марҳамат. Дар фурӯш дорем. Дар фурӯш дорем. Касе дар корай метонен озод заказ кунед. Не ки нархошон якум очрат ма бояд бифаҳмонтона ки инаи хеле печка мондагӣ расход мешавад. Камбикорма метӣ вақте ки мо дар шумо нарха гап мезанем нагӯем ки қиматаи хелай у хелай. Як стили бобогӣ кадибони кадесем. Ина чуҷо соқ солим касалӣ надоранд иншаалло. Кадомиш ки касалай марес ки айдроншон гирифта ҷудо кардагем. Ина бародарои азиз ҳамин меҳнат кунӣ меоид каякрам. Ина чуҷо ина дар болои сетка мегӯям намешавад. Сетка ба фикри ма ки барои чуҷои майда беҳад хубе. Ина пору ина чизошон поёнда меғалтам. Кай насиб карда боша ия ҳоли бо якчанд ҷӯша иваз мекунем. Баршда охур мекунем, и тарафшда олмонак мекунем. Ягон ҳилаша мерем иншаалло. Касои дар чуҷа дар кора озод метонед заказ кунед. Паноҳтон ба худ.